Имрӯз, 19 июн, ин мавзӯъҳоро дорем: сӯхтори муҳоҷиркуш, ҷасади муҳоҷири тоҷикро барои интиқол аз Русия ба ватан омода мекунанд, зоҳиран бо ҳамин таҳқиқи фоҷиа низ ба поён мерасад. Барои курсӣ мубориза мебарам. Доналд Трамп, президенти Амрико, эълон намуд, ки дар интихоботи раёсати ҷумҳурии соли оянда иштирок мекунад. Замоне мансабдор, аммо ҳоло дастнигару фаромӯшшуда ва ё қиссаи падаре, ки аз эрка тарбия кардани фарзандонаш пушаймон аст. Ба раври Худо мондем. Я пили кор, я беғуда кор, яъне ва гирем кам. Аммо оғоз мекунем аз мавзӯи дигар. Таи 2 рӯзи ахир марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон шоҳиди моҷароҳои навбатӣ гашт. Сокинони манотиқи назди марзӣ дар минтақаи Исфара бо Ботканд бар сари таъмири роҳи Ворух Исфара вориди баҳс шуданд. Ҳар ду кишвар барои ин кор далелҳои худро доранд. Ҷузъиёти бештари мавзӯъ аз Муллораҷаб Юсуфӣ. Раиси вилояти Суғд мегӯяд, таъмири роҳи Ворух Исфара идома дорад ва қатъ нашудааст, вале ҷониби Қирғизистон мақомоти тоҷикро ба худсарона шурӯъ кардани таъмири ин роҳ муттаҳам мекунад. Таъмири роҳи Ворух Исфара рӯзи 18 июн боиси баҳс миёни сокинони наздимарзии Тоҷикистону Қирғизистон шуд. Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, рӯзи 19 июн дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, маблағ барои таъмири роҳи Ворух Исфара аз буҷаи вилоят ҷудо шудааст ва таъмири он идома дорад. Раиси вилоят норозигии як гурӯҳ аз сокинони Қирғизистонро барои таъмири ин роҳ рад кард ва гуфт, бояд 5 километр роҳ таъмир карда шавад. Рафта истодааст, асфалта мо карда истодем, ягон проблема нест. Асфалт карда истод, 5 километр роҳ асфалт карда. Мақомоти тоҷик дар ҳоле ба идомаи таъмири роҳи Ворух Исфара таъкид мекунанд, ки ҷониби Қирғизистон мегӯяд, таъмири ин роҳ худсарона аз ҷониби шаҳрвандони Тоҷикистон шурӯъ шудааст. Рӯзи 19 июн дар дафтари матбуотии қушунҳои сарҳадии Қирғизистон ба Радиои Озодӣ гуфтанд, Тоҷикистон беҳамоҳангӣ бо ин кишвар ба таъмири ин роҳ шурӯъ кардааст, ки ин кор боиси сар задани як муноқишаи кӯчаке шуд. Феълан бар сари идомаи таъмири роҳи Ворух Исфара миёни ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон гуфтушунид идома дорад. Ҷониби Қирғизистон даъво дорад, ки инҷо минтақаи баҳсӣ аст ва ҳар сохтмон бояд дар ҳамоҳангӣ бо ду кишвар сурат бигирад, вале Тоҷикистон таъкид мекунад, ки ин роҳ пурра дар ҳудуди қаламрави кишвараш аст ва ҳақ дорад онро таъмир намояд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдуллоҳ, Озодӣ, Душанбе. Қарор аст, фардо тобути як муҳоҷири фавтида дар Русия ба ватан бирасад. Наздикон мегӯянд, Шарифҷон Сафарови 32 сола аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар пайи сӯхтор дар 2 рӯзи пеш ба ҳалокат расид. Сӯхтор дар манзиле сар задааст, ки бародарони муҳоҷир як моҳ пеш бинобар наздик будан ба маҳалли ҷои кор онро ба иҷора гирифтанд. Аммо тавре аз наворҳои фиристодаи пайвандони муҳоҷири ҳалокшуда бармеояд, аз манзили муваққатии онҳо танҳо хокистар боқӣ монд ва зоҳиран бо интиқоли ҷасади муҳоҷири тоҷик ба ватан таҳқиқи ин парванда ҳам хотима меёбад. Мумин Аҳмадӣ дар ҳамин бора мегӯяд. Нозим Сафаров, бародари ин муҳоҷири ҳалокшуда, мегӯяд, замони сӯхтор бародараш дар хона танҳо буд. Ба гуфтаи ӯ, ҳанӯз сабаби сӯхтор дақиқ нашудааст. Ба нақли ин мусоҳиби мо, онҳо ҳамагӣ як моҳи пеш ин хонаро ба иҷора гирифта буданд. Шарифҷон Сафаров дар сохтмон кор мекард ва аз ӯ дар ватан се фарзанд ятим монд. Қарор аст, ҷасади Шарифҷон Сафаров шоми имрӯз ба Тоҷикистон интиқол дода шавад. Ба гуфтаи Нозим Сафаров, онҳо бародарашро аз рӯи боқимондаҳои ҷасадаш шиносоӣ карданд. То 1 миллион аҳолии қобили кори Тоҷикистон дар Русия ҳастанд ва соли гузашта расман беш аз 900 тобути муҳоҷирон ба ватан оварда шудааст. Баъзе аз хонаводаҳои муҳоҷирон аз он нигаронанд, ки ҳодисаҳои марги наздикони онҳо дар Русия ҷиддӣ таҳқиқ намешавад ва ё омилон ё масъулони фавти онҳо ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд. Доналд Трамп, президенти Амрико, рӯзи гузашта дар яке аз айолати бузургтарини Амрико, Флорида, эълон кард, ки соли оянда бори дигар барои курсии раёсат ҷумҳурӣ мубориза мебарад. Ба қавли коршиносон, пирӯзӣ дар ин айолат яке аз калидҳои ғалаба дар интихоботи президентии соли 2020 хоҳад буд. Довталабҳои ҳизби Демократ бошад, хеле барвақт аз ин маъракаи пеш аз интихоботиашонро шурӯъ карданд. Идома дар гузориши Каюмарзиято. Рӯзи сешанбе президенти Амрико Доналд Трамп эълон кард, ки дар интихоботи раёсати ҷумҳурии соли 2020 барои ҳифзи мақомаш талош хоҳад варзид. Трамп худро ҳамчун ошӯбгари сиёсӣ муаррифӣ кард, ки ки 4 сол пеш идораҳои давлатии Вашингтонро такон дода, феълан қурбонии кӯшишҳои барканор намуданаш аз сӯи ҳизби Демократ мебошад. Дар ҷамъомади тарафдоронаш дар шаҳри Орландои айолати Флорида Трамп гуфт, дар интихоботи соли 2020 ҳам мисли интихоботи соли 2016 чун номзади ба истилоҳ бегона ё худ аутсайдер зуҳур хоҳад кард. Президенти Амрико мавзӯъҳои асосии интихоботи соли 2016-ро, ки дар он номзади демократ Ҳиллари Клинтонро шикаст дода буд, ба ёд оварда ва аз ҷумла ба зарурати мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ ба Амрико таъкид кард. Феълан наздик ба 20 довталаб аз ҳизби Демократ барои ишғоли мақоми номзади расмии ин гурӯҳи сиёсӣ дар интихоботи президентии моҳи ноябри соли 2020 талош доранд ва бар пояи назархоҳиҳо дар муқоиса бо Трамп дар айолатҳояшон аз пуштибонии бештари райдиҳандагон бархурдор мебошанд. Бинандагони азиз, рақами махсуси мо дар Вайберу Ватсап ҳамоно дар хидмати шумост. Агар мехоҳед хабар ва аксу навори шумо дар барномаи хабарии Радиои Озодӣ нашр шавад, пас бо мо тамос бигиред. Шумораи телефони мо +420 724 056 681 аст. Бори дигар ёдовар мешавам, ки ин рақам танҳо барои қабули навору акс ва хабарҳост, на суҳбати телефонӣ. Танҳо дар ҳолате ки мо аз шумо мавод дарёфт кардем, барои пайдо намудани тафсилот бо шумо тамос мегирем. Мақомот дар Тоҷикистон қасд доранд шумори сайёҳонро ба ин кишвар ба беш аз 1 миллион нафар расонанд. Дар зимн, дар баробари гӯшаи махсусе дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, ки чанде пеш барои маълумотдиҳӣ ба сайёҳон таъсис ёфт, ҳамакнун як иқдоми дигар барои меҳмонони хориҷӣ роҳандозӣ мешавад. Онҳо баробари ворид шудан ба Душанбе имкон меёбанд, ки бе ягон мушкилу харҷи иловагӣ соҳиби симкорт шаванд. Зарангези Наврӯзшо ва Барод Юсуфӣ маълумоти бештар доранд. Ширкати мобилии Тисел тасмим гирифтааст, барои сайёҳони хориҷие, ки ба Тоҷикистон барои сайёҳат меоянд, симкорти ройгон тақсим кунад. Қарор аст, рӯзҳои наздик як нуқтаи махсуси ин ширкат дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе фаъол шавад ва сайёҳони хориҷӣ ҳам метавонанд аз ин нуқта бемушкил ва ройгон симкортҳои худро дастрас намоянд. Тақдими симкортҳои ройгон ба сайёҳони хориҷӣ бар асоси як қарордод миёни ширкати мухобиротии Тисел ва Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сурат мегирад, ки ахиран тасвиб шудааст. Ин симкортҳо аз ширкати Тиселро, ки 100 дақиқа барои гуфтугӯ ва 100 мегабайт интернет доранд, ҳамчунон аз шӯъбаҳои пулиси сайёҳӣ мешавад дастрас кард. Сайёҳон аз ин иқдом истиқбол карданд. Я хочу купить ваш сим-карту. Ман мехостам симкорте аз ширкатҳои мобилии шумо бихарам, аммо ба назари ман барои як ҳафта зарур нест, ки симкорти шуморо бихарам. Ва агар дар шумо чунин иқдоми ройгон додани симкорт ба сайёҳон рӯи даст гирифта шуда бошад, ин ба фикрам тасмими хуб аст. Неделю, я то так думаю, это хороший вариант. Сайёҳон аз тариқи симкортҳои ройгони ширкати Тисел метавонанд ройгон ба пулиси сайёҳӣ низ занг зананд. Бар изофа, дар сурати пеш омадани ҳолатҳои фавқулодаи табиӣ ва вазъияти изтирорӣ ба сайёҳон паёмакҳои огоҳкунанда ирсол мешавад. Аммо сайёҳон мегӯянд, барои онҳо аз ҳама муҳим аз ширкатҳои мобилӣ ҳаҷми бастаи интернет зарур аст. Я так думаю, сколько баланс для звонить, это не стоит. Ман фикр мекунам, ки барои сайёҳ дақиқаҳо барои гуфтугӯ муҳим нест. Феълан дар ҷаҳон барои сайёҳон интернет бартарӣ дорад. Ба фикри ман, агар ҳаҷми интернети дохили симкортҳои ройгон бештар бошад, барои мисол 500 мегабайт, ин хеле хуб аст. Аммо 100 дақиқаи ройгон он қадар муҳим нест, зеро ҳоло кам касон аз гуфтугӯи телефонӣ истифода мекунанд. Я так думаю, очень мало людей пользоваться на свой телефон. Ҳоло аксар сайёҳони хориҷӣ аз симкорти кишварҳои худ истифода мекунанд, ки барояшон хеле гарон аст. Хариду истифодаи симкортҳои ширкати мобилии Тоҷикистон низ барояшон арзон даст намедиҳад. Ман як симкорти шуморо ба маблағи ҳудуди 50 сомонӣ харидам ва он ҳам интернеташ барои 2 соат кор карду халос. Аз ин симкорт фақат мешавад занг зад. Дар ин рӯзҳо дар Тоҷикистон мушкили ман ҳамин буд, ки ба интернет дастрасӣ надоштам. Сайёҳон барои гирифтани симкортҳои ройгон аз ширкати Тисел бояд шиносномаи хориҷӣ ва раводиди электронии худро пешниҳод кунанд. Ин дар ҳолест, ки ҳоло дар Тоҷикистон баҳси сабти номи дубораи симкортҳо барои шаҳрвандони кишвар, ки ба дунбол раванди иваз кардани шиносномаҳои кӯҳна бо айди картҳоро пеш овардааст, хеле гарм идома дорад. Тасмими пешниҳоди симкорти ройгон барои сайёҳон дар ҳолест, ки мақомот дар Тоҷикистон қасд доранд теъдоди меҳмононро ба ин кишвар аз 1 миллион нафар бештар кунанд. Тавре ҳамкори мо ҳам ишора кард, тақдими симкортҳои бепул ба сайёҳони хориҷӣ дар ҳолест, ки худи масъалаи симкорт дар Тоҷикистон ба мавзӯи сербаҳс дар тақрибан як соли ахир табдил ёфтааст. Нахуст пешниҳоди қимат кардани он ва акнун бо шиносномаҳои нав ба қайд гирифтани симкортҳо ҳазорон сокини кишварро нороҳату саргардон ва асабонӣ кардааст. Фарзандони эрка, доғ ва ё боғи падар, гузорише ки ҳоло тақдими шумо мешавад ва онро Шаҳлои Абдулло таҳия намудааст, машварати падари серфарзандро дар бар мегирад, ки дар ниҳоят маъюбу танҳо ва дастнигар шудааст. Вақте ин мард аз по монд, дарк кард, ки фарзандонашро эрка бузург кардааст. Ман инои намондам, ягон кор кардани дастошро хуб назадем, наме дилам намешуд, ки он кор кунам, ҳама чиз худам кардам. Азамат Раупов ҳафт фарзанд дорад. То 4 соли пеш ба ҳайси раҳбар дар як ниҳоди марбут ба сохтмони нерӯгоҳҳо фаъолият кардааст. Бар асари фишори баланд якбора фалаҷ шуд ва аз пои равон монду дастнигари фарзандон гашт. Бой будам, ёрдам мекардам, ҳама ерка будам. Анакун муҳтоҷ шудем, ягон тиш набуд, хабар намекард, нигоҳ намекард. Бар амри Худо мондем. Ман як пули чой дакор, як об дакор, ва гирам кам кӯча буд, ёдам меяд. Ин падар пушаймон аст, ки хостаҳои фарзандонро бечуну чаро иҷро кард ва нагузошт мустақилона меҳнат ва зиндагӣ карданро омӯзанд. Бояд ки мурда мурда худаш бояд меҳнат кунад, кор кунад, азоб кушад, хона кунад, мошин харад, чиз рӯзори зиндагӣ бинад. Ҷомеашиносон мегӯянд, дар аксари ҳолат шахсони мансабдор ва аз ҷиҳати молӣ таъмин фарзандони худро нозпарвару эрка тарбия мекунанд. Масалан, ҳар як сарфу хароҷоте, ки барои фарзанд мекунад, умуман ночиз дониста мешавад, ҳисобу китоб намекунад. Ва ба гуфти оддии халқ, ин масалан, агар маблағе ки ба осонӣ ба даст оварда бошад, инро умуман фикр намекунад ва маблағро додан мегирад. Ҳатто он маблағе, ки масалан барои худи вай ночиз аст, барои фарзанд калон аст, додан мегирад. Ин аз як тараф ба он оварда мерасонад, ки худи фарзанд масалан ба қадри ҳамун чизҳое, ки ба даст мебиёрад, намерасад. Як таҳқиқи Пажӯҳишгоҳи рушди маорифи Академияи таҳсилоти Тоҷикистон муайян кардааст, ки афроди нозпарвар на танҳо дар оилаҳои сарватманд, балки дар оилаҳои миёнаҳолу камбизоат ҳам дида мешавад, вале хеле кам. Агар фарзанди ягона набошад, эрка шуданаш бисёр як масалан дар гумон аст, барое ки фарзандони дар оилаҳое, ки камбизоат ҳастанд, онҳо на ҳама вақт ҳар чи ба даст оварда метавонад, онҳо на ҳама вақт ҳар чизе, ки фарзанд мехоҳад, харидорӣ карда метавонад. Бинобар ин дар он ҷо худи шароит онҳоро ба чунин рӯҳия тарбия мекунад, ки онҳо ҳатто барои эрка шудан фурсат намеёбанд. Зимни як назарсанҷии сари роҳӣ сокинон гуфтанд, имрӯз фарзандони афроди соҳибмақом тавре тарбия мегиранд, ки дар назди касе эҳсоси масъулият намекунанд. Фарзанда бояд ай хурдӣ эрка накунӣ. Аввал ки эркаш кардӣ, мисол, худ худ кардӣ, дар корҳои бад рафт, ки чӣ нагуфтӣ, амидӣ гуфти ҳамсоя бирома ҷанҷол кард, гуфти ҳамсоя ҷанҷол кард, нагуфт ча ва эркаш рафтан мегирад, уста уста айрамка мерӯяд. Азамат аз муносибате, ки ба фарзандонаш дошт, пушаймон аст. Умед мебандем, ки ин гузориш яхҳоро об мекунад ва ба дили фарзандони нозпарвар бетаъсир намемонад. Ҳарчанд таври таҷрибаи зиндагӣ низ нишон медиҳад, ғарибӣ низ аксаран водор мекунад, ки ба қадри падару модар бирасӣ. Ба мисли як корбари Озоди Видео, ки зери пахши мустақими мо навиштааст: «Рафтам ба ғарибиву дилафгор шудам, муҳтоҷи дари хонаи пулдор шудам, дур аз падару модари ғамхор шудам. Эҳ, эркачаи оча будам, хор шудам». Ҳоло ки дер нашудааст, волидайнро арҷ гузоред, то мушти пушаймонӣ ба сар накӯбед. Ман барномаро дар ҳамин ҷо ба поён мебарам. То нашри барномаи навбатӣ метавонед гузоришҳоро дар канали мо дар Ютуб бо номи Озодӣ Видео тамошо кунед. Ахбори рӯз дар вебсайти Радиои Озодӣ зери нишонии cw.ozodi.org дастраси шумо азизон аст. Радиои Озодӣ ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифа дорад. Шумо метавонед ба он ҷо низ ворид шавед ва матолиби диданиро бихонеду тамошо кунед. Фардо субҳи барвақт Навиди бомдодӣ дорем. То фардо, Худо нигаҳдор.